салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. Навор ва мавориде ки ҳозир мебинед дар ҳаётатон бори аввал мебинед. Дар мавриди ҳамаи он чизе ки шумо бори аввал мебинед мо наметавонем суҳбат кунем, чунки вақт кӯтоҳ аст, аммо мутмаин бошед ки мо ба шумо баъзе чизҳоро нишон медиҳем ки дар ҳаётатон дидагӣ нестед. баъзе аз шумо бениҳоят шумораи каматон шояд дида бошад, аммо боварӣ дорем ки бисёре аз шумо онҳоро ҳатто дар хобашон надидаанд. Наворҳоеро ҳозир ба шумо мо нишон медиҳем ки ҳаққалан шуморо ҳайронзада мекунад. Наворро сар мекунем аз рангин камоне ки доира шакл аст ва то чӣ гуна истеҳсол кардани қалби наҳангро ва илова бар ин гирия кардан дар фазо дар ин видео ба шумо нишон медиҳем. Аммо дар канали Некатоб обуна шудан ва лайк гузоштан дар ин видеоро фаромӯш накунед. Инчунин зангула низ бениҳоят муҳим аст, онро низ пахш намоед. Ва мо роликро сар мекунем. Рафтем. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. Баъдан дар шотон пул партоен. Баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. Силкаш дар описания. Наворро сар мекунем аз қалби наҳанг. Хеле аз мо ман боварӣ дорам ки наҳанги зиндаро надидаем, яъне ин кити калонро. қалб ва дигар узвҳои баданашон он тараф истад. Аммо агар шумо аз музее ки дар Канада ҷойгир шудааст дида кунед, тамоман фикри ақидаи шумо дигар ҷо мешавад. Дар соли 2007 мелодӣ як наҳанге дар соҳил баромада буду ва ҳалок гашта буд. Ва ин беҳтарин шонсе шуд ки ба мардуме ки наҳангро ҳаргиз аз пеш надида буданд, онҳо бубинанд. Донишмандон кӯшиш карданд бо техникаҳои зарурӣ қалби ӯро берун оранд ва аз рӯи сохтори қалби аслии наҳанг аз тавассути пластик ана ин гуна қалбро бисозанд барои музей, то тамошобинон ба таври ҳамешагӣ битавонанд қалби наҳангро бубинанд. Намешавад ки қалби аслии ӯро биёрию дар музей бимонӣ. Чӣ гунае ки мебинед дар ин яшик дили, яъне қалби наҳангро бо маводҳои химиёвӣ якҷоя карда мумиёгӣ мекунанд, то ҳаргиз вайрон ё пусида нашавад. хубии ин роҳе ки онҳо интихоб кардаанд дар он аст ки одамон метавонанд қалби ӯро чӣ гунае ки сохта шудааст ҳамон гуна бубинанд бо тамоми хусусиятҳои хосаш. Ва ин шакле ки мебинед дақиқан мисли қалби наҳанг аст. ин қалбро агар бо инсон муқоиса кунем, медонам ки қалби инсон кӯчак аст, дар кундаи синаи одам ҷойгир мешавад. Аммо ба ин нигаред, қалби наҳанги обӣ ба сурати боварнакарданӣ бузург аст. яъне андозаи қалби наҳанг баробар аст ба як мошин. сохти ҳайкалчаҳои худсохтро мебинем ки аз тилло сохта шудааст. ин ҷоизаҳои тиллоиро дар инсонҳо дар ҳаёташон як ё ду маротиба медиҳанд ба хотири оне ки онҳо дар ягон олами синамо муваффақ ва машҳур мегарданд. мо ба шумо дар ин навор нишон медиҳем ки ин гуна ҷоизаҳои тиллогӣ чӣ гуна сохта мешавад. раванди ин сохтори онҳо бениҳоят аҷиб аст. дар воқеъ ин аввалин бор мешавад ки шумо дар зиндагиятон мебинед унчунин ҷоизаҳои бо нуфузи ҷаҳон чӣ гуна сохта мешавад. маводи химиявиро аввал дар қолаб мерезанд ва дар яхдон хуб сахташ мекунанд, баъд пас аз он бароварда аз тилло ӯро рангпошӣ мекунанд ва дар бисёри ҳолатҳо бошад дар ин қолаб какаоро, яъне шоколадро ҷойгир мекунанд. пас аз оне ки дар яхдон сахт мешавад, шоколадро бароварда бо тилло рӯпӯш мекунанд. ҳар касе ки мехоҳад чунин ҷоизаро ба даст орад, лозим намеояд ки ӯ ситораи машҳур дар Голливуд шавад. ӯ метавонад аз магазинҳо чунин шоколадҳои худсохтро истифода ва истеъмол намояд. албатта ки ин бениҳоят нархи гарон дорад, чунки аз тилло рӯпӯш шудааст. умедворам ки шумо аз ин навор чизеро ба худ гирифтед. фикру ақидаҳоятонро дар бораи чунин ҷоизаҳои тиллоӣ ва худсохти шоколадӣ дар комментария нависед. сими барқ. ёдрас мешавем ки барқ ин чизе нест ки бо об бозӣ кунед. умедворам шумо дар хотир доред ҳамон замонҳои кӯдакиятонро ки вақте ки шумо наздик ба ягон сими барқ мешудед, падару модаратон ба шумо дод зада мегуфт ки ба он наздик нашавед. акнун шумо тасаввур кунед корбароне ки ҳамарӯза бо барқ сару кор доранд ва дар волти баланд кор мекунанд. одамоне ки бо 500 киловатт ҳамарӯза дар тамос ҳастанд, яъне кор бо онҳо доранд. корбори ин инсонҳое ки шумо дар рӯи ин мебинед, дар ин навор мебинед, бениҳоят хатарнок буда ҳамарӯза ҷонашонро дар хатар таъмири симчӯбҳоро мекунанд. як бор ба ин навор диққат кунед. барқ ба тарафи ин мард чӣ гуна ҳаракат дорад. бузургии ин волтро шумо бубинед, баландии ин волтро шумо бубинед ки ҳатто аз сим то сим расидан хело масоҳат аст. ин барқ бошад ба ӯ аллакай шӯлаварӣ дорад. худой накарда агар ба ин мард бизанад, ин мард дар ҷӯяш хокистар мегардад. ва ба ҳамаи ин хатар нигоҳ накарда, ин гуна одамон ба ин корҳо машғул мешаванд ва боиси ифтихор аст ки онҳоро бояд раҳматгӯӣ кард, ки ҷонашонро дар хатар гузошта ҳамеша бо ин гуна корҳо ба хотири таъмин намудани аҳолӣ бо қувваи барқ кор мекунанд. ва касе розӣ бошад ба ифтихори ин гуна одамон, дар ин видео лайк бизанед.
дар ин навор мо хоҳем дид ки ғубобҳои собун чӣ гуна ях мебандад. Ҳамаи мо медонем ки обҳо дар шароити хунук чӣ гуна ях мебанданд, аммо дар ғубобҳои собун ана ин шарикакҳое ки аз собун карда мешавад надидаем ки чӣ гуна ях мебандад. бовар мекунед ё не, ғубобҳои собунро низ одатан ях мезанад дар шароити хунук, аммо онҳо бениҳоят қашанг ва зеботар нисбат ба қатароти об дида мешавад. Филмбардорон тавонистанд ки ин ҷараёни яхбандии ғубоби собунро сабти камера кунанд. кристаллҳои ҳарорати хунук дар дохили ин ғубоб мечарханд ки шароити барфиро эҷод мекунанд. шумо танҳо ҷараёни инро тамошо кунед ва роҳат кунед ки чӣ гуна яхҳо аз поён ба боло рафта, аз боло ях карда ба поён мерасанд ва оҳиста оҳиста кулли ғубоб ба ях мубаддал мегардад. ман боварӣ дорам ки чунин ҳодисаро шумо аз наздик ягон маротиба дар худ насанҷидаед. пас аз ин шумо метавонед зимистонро интизор шуда ин корро анҷом диҳед ва ба ин зебогӣ нигареду ҳаловат баред. чӣ гуна ки ваъда дода будем, ин гуна видеоҳоро бори аввал шумо мебинед. рангинкамони доираӣ. ҳамаи мо шумо медонед ки пас аз боридани борон вақте ки афтоб мебарояд рангинкамони ним доира шаклро мебинем, яъне нимаш аз замин мебарояду ва дар дигар тарафи замин медарояд. аммо агар шумо бигӯед ки тамоман доира шакли пурраи рангинкамонро дидед, ҳеҷ кас шояд шуморо бовар накунад. одатан рангинкамонҳо нимдоираист, аммо дар ин навор мебинем ки дар осмон рангинкамони доира шакли пурра эҷод шудааст. ин манзараҳоро одамон аз замин дида наметавонанд ва ҳис карда наметавонанд. ин гуна манзараи зеборо танҳо одамон аз ҳаво, шахсоне ки дар ҳавопаймоанд ё ин ки дар вертолёт ё ин ки умуман аз ҳаво дида мешавад ва мушоҳида карда мешавад. чӣ гунае ки мебинед, ин наворро низ аз осмон гирифтаанд. дар замин мо медонем вақте гирия кунем чӣ гуна оби чашмамон ба замин мерезад, аммо вақте ки дар фазо мегирием чӣ мешавад, шумо ҳатто тасаввур кардаед? дар ҳолате ки гравитатсия кор намекунад. тасаввур кунед ки замоне ки шумо дар ҳаво ҳастед ва кашиши замин вуҷуд надорад, вақте ки шумо гирия мекунед оби чашматон мебарояд, ба куҷо меравад? дар ин навор шумо хуб мебинед ки чӣ мешавад. шояд шумо ин гуна ҳодисаро дар ҳаётатон бори аввал дида бошед. ҳатто дар фикратон омада буд ки дар фазо вақте ки гирия мекунед оби чашмат чӣ гуна мебошад. ба кайҳонавардон манъ карда шудааст гирия кардан ба хотири оне не ки ба саломатиашон зарар дорад, ба хотири он ки қувваи ҷозибавии замин баробар ба сифр аст, яъне кашиши замин вуҷуд надорад ва оби чашми шумо метавонад дар дохили ҳамин киштии кайҳонӣ ба ин тарафу ба он тараф парвоз кардан бигирад, ки ин албатта мушкилиро эҷод мекунад. шумо метавонед эҳсосотатонро аз худ бароред ва ашк бирезед, аммо шумо ин ашкатонро ба берун бароварда наметавонед. ман боварӣ дорам ки ин гуна наворро шумо надида будед ва ин ашкро то вақте ки аз чашмат худат дур накунӣ, ин аз чашми ту дур намешавад, дар тани бадани ту часпидан мегирад, чунки ҷисми калон ба ҷисми хурд мечаспад. ин қонуни физика мебошад. шумо дар ҳаётатон дидаед ки столбаҳои калон, яъне сумчӯбҳои калони вазине ки дар талу теппаҳо насб карда шудааст, чӣ гуна онҳоро ба ин ҷо меоранд ва насб мекунанд. мана дар ин видео бубинед ки чӣ гуна тавассути вертолётҳо оварда онҳоро насб мекунад. тасаввур кунед, агар вертолётҳо намебуданд, чӣ гуна ин сумчӯбҳои вазнинро ва калонро ки бениҳоят мушкили зиёд эҷод мекард оварданаш, онҳоро мебурданд ва насб мекарданд. вертолётҳо бошад бениҳоят кори онҳоро осон кардааст. тавассути вертолётҳо онҳоро на танҳо интиқол медиҳанд аз болои кӯҳу пуштаҳо, балки дар ҷояшон дар муддати кӯтоҳ хеле хуб насб карда мешавад. аммо тасаввур кунед ки дар қадим ин гуна роҳҳо вуҷуд надоштанд, вертолётҳо бениҳоят кам буданд, он ҳам бошад дар соҳаи ҳарб. онҳо бошад одамон ӯро дастӣ меоварданд, яъне ба қисмҳо тақсим карда дастӣ меоварданд ва дастӣ насб мекарданд, ки бениҳоят вақти зиёдро талаб мекард. воқеан ҳам насб кардани симчӯбҳои барқӣ ва сим кашидан ба онҳо яке аз мушкилтарин корҳо дар ҷаҳон ба шумор меравад, ба оне нигоҳ накарда ки илму технология хело пеш рафтааст, махсусан дар минтақаҳои кӯҳӣ ва ҷангалӣ. дар давоми видео ман ягончи комментировад, яъне ягончи шаҳрдоданӣ нестам. худатон видеоро бибинед, қазоват кунед ва роҳат кунед. ва бо ҳамин видеои имрӯзе мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад, ҳатман дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон. дар канали Некатоб обуна шавед, зангларо пахш намоед. мо аз шумо миннатдор хоҳем буд. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр дӯстони азиз.